Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикони канали Автолайф. Рӯзатон ба хайру шодӣ бошад бародарони азиз. Ин наворам аз мошинбозори Душанбеу мода шудагӣ аст. Якчанд мошиное ки бисёри бародаро хоҳиш карда буданд дар навори имрӯза ҳастае. Пас навора то охира тамошо мекунем, дастгириёро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем. Ба шумо тамошои хуб бо фароғатра хоҳон ҳастем. Mercedes Benz бародаро, Mercedes ML63 хуб некта ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунем, тамошо кунем. 2008 солаи объёми 5 қатӣ. Касоиде ки маъқул мешаванд, номрои ака дохили видео ҳастае, занг мизанед, қайтон муомилаи хубам мекунад. ҳуҷҷат тонировкаш 1 солаҳай. 4 та баллонаш навоз, ман як салоншам мегирам. Салоншам мегирам. Салонаш тозаҳай, чихолоҳам нав. ҳозир ягай пешам мегиримаш бо даро электропакет, мультирул. Кондитсионершам кор мекунад. Лукам дора, ҳамаи наворотош ҳаст. Обогрев сидений, мультирул. ҳозир бо ягай пешам мегиримаш. یک موتور شام بگیریم. همه چیزا رو بگی بیا علی. برای راه بگی. موتورش نواه. گفتونم در کامera هم ببینید. ماشینچه تازه های. بعد چندش تیراکا؟ ایره 140 تا گفتی. 140,000 با موبیلم دارم. با موبیلم است. نورو تامه بیا که؟ 2 تا 0 2 تا 0 577 577 99 99 02 02. بعد چه خیلی که راسخود پس خودش؟ راسخود هم 13 14 تاریخی گازواد میکنی. این 14 تا راسخود تاریخی اکونومیش نرمالی ها. همش خوی دویه خیلی با خودم در کامera دیدیم سویت سیاه. Lexus GS300 бародаро хоина якта ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунем, тамошо кунед. 2011 солай, объёми 3 қатӣ, ҳуҷҷат тонировкаш 1 солаҳай, бензини холиак, бензини холиай, 4 та баллонаш нав. Касоиде ки маъқул мешаванд, номрои ака дохили видео ҳастае, занг бизанед, қайтон муомилаи хубам мекунад. ҳозир як салоншам мегирам, салоншам бинед. даро электропакет, мультирул, коробкаш автомат, кондитсионериш кор мекунад. Салон тоза, чихоло ҳама нав. ҳамаш қоидавия. Фақат мегирӣ, ҳаиш мекунӣ. ҳозир ягай қафоам мегирамаш, тамошо кунем. сасаяниш зурай. تا بالون ناو ҳозир ягай пешам мегиримаш. чандш тирака?
110,000 бо муомилаам дора. Норо яккара мемонам занг занем касоеда ки маъқул мешава ҳолаташ беҳтарин ай. Номро та мегӯ яка? Номро телефон 555 55 75 24. Хуб ман номро яккара мемонам занг занем. ҳатто муомилаи хубам мекунам. Сансиямиш хубай. Kia K5 бародаро хубина якта ҳолати беҳтаринаш барои шуморо камера мекунам тамошо кунем. 2012 солай. Объёми диққати ҳолаташ беҳтаринай. Касоеда ки маъқул мешаванд номро яка дохили видео ҳастай занг занем бо ҳатто муомилаи хубам мекунам. ҳозир як саломшон мегирам, саломшон бинед. саломаш тоза ҳай. дар электропакетан мултирул автомат панорама ҳамаш қоидави старстоп абагриф сидени ҳамаи наворотош кор мекунад. ҳозир як ай пешон мегиримш тамошо кунем. свет сафед ҳуҷҷатош ҳаста ҳуҷҷатош як солае ҳамаш тайёра ҳамаша бо када метини ҳамаш қоидави чорта балонаш навай. чандаш футинра тақрибан 120 бо савдо 120,000 бо муомилаам вай чира бин салонша брат ҳамаша қоидави гирифтам. панорама ҳамаш чортай. ҳозир ҳам номро та мемонам. номрош 93 528 00. хуб номрои тағоирам гирифтем. занг занем қайтон муомилаи хубам мекунам. мерседес Е-класс бародаро хубина бо як тайга ҳолати беҳтарини гашт барои шуморо камера мекунем тамошо кунем. 2008 объём севеним. касоеда ки маъқул мешаванд номро яккара мемонем занг занем қайтон муомилаи хубам мекунам. ҳуҷҷатош яксола ҳай. свет сафед. ҳозир ман як саломшон мегирам, саломшон бинед. дар электропакет мултирул автомат салони мандарин салон меган ира тариш камай гинда консонеш кор мекуна лукам дора. ҳолаташ беҳтарин ай бигем да.
Çorta balonmuş ne var? Çandış tiraka? İra çand gufti? 158 бум милам дорам ро карам меонам занг занем қатон миллат мамекна номрош нисад як Özman nomroş aycanım nomroş nisad jak 66 29 номро карам меонам занг занем қатон бо шахча мамекна айноми канали автолайф Güzel. Güzel.